Зангӯи мо омда. Ассалому алайкум, шумо дуруст миназу гузарто, гузарто, марҳамат кун, то марҳамат кун. Сабрин, гӯш кун. Ҳа? Ҳама қадар амакат, бувот, тағоҳот омаду, чо қавти шумо дадод наменамо? Ҳа? Ё вай кадам ман фаҳмидам. Ҳамин мераму гуфтану табрик мекунам, якта сепишки ғавз каданам дар ко духтарам ба домотам пешаш ба тагаш ба телевизор истоданаш дар ко падар каданам дар ко гуфта ё ҳама номдам, я? Ман айсан бромад гӯйд якта чиза мегӯм гуфта. Ва сарки вам дадом ба спискои подаркетя. Дадому дилашон қапита зубанитсанде. Шумо зиқ нашавӣ. То тӯй адошунша вам ҳама чизои харида буде буде хонтон мондаму успед мекунам. Агҷо? Чихе агҷо? Абан? Настента нашуда? Ҳа, ия, акун тӯй тӯй бой мешад. Ҳа, усулба биройтон, тарфои Худо, биройтояк. Як усул усул кун то.